дуруд ҳамватанони азиз, бо як ба як савол ҷавоб додан мехостам ки одамое ки савол бисёр мепурсанд. Саволи асосӣ ки одамо мепурсанд ҳамин савол. Масалан, апаҷон, апа, ойти, кай моҳон ина мо пинҳони сиёсӣ документамоя споридем, кай мо метонем Самарқанда рафтан, хабаргирӣ биема дидан, медадема дидан. Мефаҳмонам ҳозир. Барои кай ки шумо пинҳони сиёсӣ документатона меспоред, аз ҳамон вақт то шумо буридагетода ками камаш 3 сол мегузарад. Ҳама тезтаринаш 3 сол мегузарад. Боз 1 сол барои грин кард гирифтан, боз шумо бояд пеш аз грин кард гирифтан, как шумо грин кард мегиред, шумо наметавонед ба ватани худан рафтан, чунки шумо пинҳони сиёсӣ кардагӣ ҳастед. Кеси пинҳони сиёсӣ ва шумо метавонед ба ватан рафтан, как шумо шаҳрванди Америка мешавед. Баъд аз шумо грин карда мегиред, бо камаш 5 сол, шумо 4 солу 9 маҳ ёки 5 сол бояд интизор бошед. Баъд аз он шумо документоя меспоред барои шаҳрванди Америка гирифтан, уям тақрибан 1 сол мегирад. ҳамаш хулоса, ҳама гап, ҳама ҳамин вақта қуш кунем 10 сол. Аз ҳамон муддате ки шумо документатона споридед то муддате ки шумо паспорти Америка мегиред, шаҳрванди Америка мешавед, дар ҳамон ҳолат шумо фақат метавонед ба ватани худ рафтан. Ҳамагӣ ин ҳамаш соҳа, ин ҳама вақт 10 сол вақт мегирад. Камаш дар бисёр ҳолат бисёртар вақт мегирад. Агар шумо мисол дар муддати 3 сол намегиред документро, дар муддати 6 сол, 8 сол, бо аз болои он кӯш кунед. Камаш 10 сол. Ҷавоби ман. Ташаккури зиёд.